видеонавора сар мекунем то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд ай 85,000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи айнӣ. духонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 39 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб рӯи калон дар наздикиш аст. хонаро сирочна фурӯхта мешавад. нархаш 85,000 сомоняи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар қуръонтепа 4 сотиқ заминай 3 дар хона об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. кухни баня ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо без ремонт коробка аст. нархаш 285,000 сомоняи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри кӯлоб 5 сотиқ заминай 5 дар хона об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни баня ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 150,000 сомоняи бародаро касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ёвон 7 сотиқ заминай 4 дар хона об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни баня ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. нархаш 155,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд 13 микрорайон. якхонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 39 квадрати метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб садик рӯи калон дар наздикиш аст. нархаш 235,000 сомоняи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе 91 микрорайон. духонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 45 квадрати метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб рӯи калон дар наздикиш аст. нархаш 350,000 сомоняи бародаро касе харидор аниқ бошад, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат 3 хонага квартира дар 8 ошона қарор дорад. 75 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст.
خونه در نزدیکی مکتب روی کلون در نزدیکیش است. خونه رو سراچ فروخته می شود. نرخش 280,000 سومونیای برادرو با ارزون هم می شود. اگر شما خریدار باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر رو از صاحب خونه دسترس کنید. خانه فروشی در شهر توسنزاده 8 سوتیق زمین 3 در خونه آب سویت در نزدیکیش است. حجتاش 100% است. کوخنی بانیا حجت خونه هم دارد. خونه ها بیز ریمونت کارابکه است. نرخش 200,000 سومونیای برادرو کسی خریدار انیق باشد با ارزون هم می شود. اگر شما خریدار باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر رو از صاحب خونه دسترس کنید. وریانتی علیشی هم هست برادرو.